ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. ҳоло ба таваҷҷӯҳи шумо нашри таҳлилӣ ва ҷанбастии ҳафта аз телевизиони симои шаҳри Панҷакейн манзур мегардад. ба ҳамагон маълум аст, ки давоми ҳафтаи сипаришуда дар кишварҳои ҷаҳон ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳру деҳоти Панҷакейн рӯйдоду воқеаҳои гуногуне ба амал омаданд, ки ҳоло хабарнигорони мо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳафтаи сипаришударо барои шумо пешниҳод месозанд. 21 январи соли 2025 раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ ба шаҳри Панҷакент сафари корӣ анҷом дод. дар шаҳри Панҷакент ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони иншоотӣ гуногун аз ҷумла қасру майдончаҳои варзишӣ, гармхонаҳо, биноҳои истиқомативу маъмурӣ, марказҳои хизматрасонӣ ҷараён дорад. зимни сафар роҳбари вилоят нахуст дар деҳаи марғедари деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бо сохтмони майдони парчами давлатӣ ва қасри варзиш шинос гардида барои бо сифати баланд ба анҷом расондани корҳо ба роҳбарияти шаҳр супоришҳо дода шуд. қайд гардид, ки сокинони шаҳри Панҷакент дар иҷрои корҳои созандагӣ саҳми назаррас гузошта барои ободонии маҳал талош намуда истодаанд. дар ҷамоати деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, ки дорои наздик 24 000 аҳолӣ аст, бо дастгирии мақомоти давлатӣ ва ташаббусу иқдомҳои ватандӯстонаи сокинону соҳибкорон бунёду ба истифода супоридани 43 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ин дам 29 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст. раиси вилоят дар идомаи сафар бо рафти корҳои сохтмонӣ дар беморхонаи минтақавии деҳаи Ғӯсар шинос шуд. иншооти мазкур ҷиҳати беҳтар намудани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бунёд гардида дорои 120 кат мебошад ва дар он шӯъбаҳои таваллуд, ҷарроҳӣ, узвҳои дарунӣ ва ғайра ҷой дода мешаванд. бино аз 3 ошёна ва таххона иборат буда, пас аз мавриди истифода қарор гирифтан барои 24 000 аҳолии деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ ва ҷамоатҳои наздик хизмат мерасонад. маврид ба зикр аст, ки бинои беморхонаи минтақавии деҳаи Ғӯсар солҳои пеш сохта шуда, бо назардошти фаъолияти тӯлонӣ зарурат ба миён омад, ки бинои нав барои кормандони ин муассисаи тандурустӣ сохта шавад. бинои нав бо фарогирии тамоми шароит бо маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоят бунёд ва мавриди истифода қарор мегирад. дар шаҳри Панҷакент маркази тиббии шифо, ки дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари соҳили рӯди Зарафшон воқеъ аст, бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва сармоягузории соҳибкор Абдушафеъ Ҳоҷиев таъмиру таҷдид мегардад. дар дохили он ҳамчунин нахустин маркази оши палав дар шаҳри Панҷакент бо тарҳи миллӣ бунёд хоҳад шуд. тавре ба роҳбари вилоят маълумот доданд, бинои маркази тиббӣ таҷдид шуда номи нав мегирад ва дар он барои табобату истироҳати мизоҷон шароити мусоид фароҳам оварда шуда, минбаъд чун табобатгоҳ, осоишгоҳ хизмат мекунад. дар як гӯшаи ҳудуди марказ ҳоло сохтмони маркази оши палов бо тарҳу меъмории миллӣ идома дошта, баъди анҷоми корҳо он ба гӯшаи истироҳат барои меҳмонон ва сокинони шаҳр табдил меёбад. раиси вилоят зимни шиносоӣ иброз дошт, ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат имрӯзҳо ба рушди соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда, ҳамасола даҳҳо иншооти наву замонавӣ мавриди истифода қарор мегирад. бунёду навсозии иншооти соҳа дар Панҷакент имкон фароҳам меорад, ки сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии ин минтақа боз ҳам беҳтар гардад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент бо сохтмони корхонаҳои саноатӣ шинос гардид. дар шаҳри Панҷакент бо мақсади таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба бунёди корхонаҳои нави саноатӣ диққати махсус дода мешавад. тавре аснои шиносоӣ иттилоъ дода шуд, дар деҳаи соҷинаи шаҳр аз ҷониби соҳибкор Баҳодур Насриддинов коргоҳи истеҳсоли шифер бунёд гардида истодааст. ҳадаф аз ташкили коргоҳ таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ буда, талаботи аҳолӣ ба ин маҳсулоти сохтмонӣ зиёд мебошад. раиси вилоят ба муассисони коргоҳ барои омӯзиши бозор дар оянда истеҳсол кардани тунука ва бомпӯшҳои замонавӣ тавсияҳо дод.
сипас роҳбари вилоят аз коргоҳи истеҳсоли пойафзол боздид кард. коргоҳи мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди зарафшонсоз бунёд гардида бо мавриди истифода қарор гирифтани он 25 нафар соҳиби ҷойи корӣ мегардад. тибқи нақша дар коргоҳи мазкур дар як сол то 60,000 ҷуфт пойафзол истеҳсол хоҳад шуд. дар шаҳри панҷакент барои зиёд намудани гармхонаҳо ва истеҳсоли маҳсулот дар онҳо тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. тавре зимни боздиди раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода аз гармхонаи навбунёд дар мавзеи қавулаи шаҳри панҷакент иттилоъ дода шуд. дар гармхонаҳои ҳудуди шаҳр лимӯ, помидор, бодиринг, кабудӣ ва гул парвариш мешавад. дар гармхонаи наве ки дар масоҳати 1 гектар бунёд шудааст, технологияи навтарин истифода шуда помидору бодаринг ва қаламфури булғорӣ парвариш карда мешавад. ба таъкиди масъулин, ҳосил дар гармхонаҳои замонавӣ ва гармхонаҳои маъмулии шаҳр фаровон аст. маҳсулоти тару тоза ҳамарӯза ба бозор бароварда шуда, баробари ин барои кишти дубораи сабзавот кӯчат омода карда мешавад. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент ва ҷалби соҳибкорону кишоварзон, имсол низ бунёди гармхонаҳои тиҷоратӣ ва оилавӣ идома меёбад. раиси вилоят ташкили гармхонаҳои замонавиро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карда, барои ҳарчи бештар ташкил намудани чунин гармхонаҳо тавсияҳо дод. сипас роҳбари вилоят рафти бунёди токи ҳавозавӣ ва татбиқи лоиҳа дар самти таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокиро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дода, дар назди масъулин ҷиҳати иҷрои лоиҳаҳо вазифагузорӣ намуд. бо мақсади сабзу хуррам намудани муҳити зист дар шаҳри панҷакент маъракаи ниҳолчинонӣ баргузор гардид ки дар он раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода низ иштирок намуд. аз ҷониби ҳашарчиён дар роҳҳои деҳоти халифа ҳасан беш аз 400 бех ниҳолҳои ороишӣ шинонида шуд. бояд қайд намуд ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент барои таъмини аҳолӣ ва ташкилоту идораҳои кишоварзӣ бо ниҳол тадбирҳои амалӣ меандешад. дар хоҷагии фаръии давлатии ниҳолпарварии шаҳр беш аз 57,7 ҳазор бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда аз қабили навъҳои гуногуни себ, нок, биҳӣ, шафтолию зардолу, олуболу, гелос, чормағз ва бодом, ангур парвариш карда мешавад ва беш аз 30 ҳазор бехи он 2 ва 3 сола мебошад. ҳамчунин дар хоҷагӣ беш аз 18 ҳазор бех ниҳоли сояафкану ороишии 2 ва 3 сола мавҷуд буда, онҳо барои шинонидан омода мебошанд. дар хоҷагии ёрирасони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр бошад беш аз 10 ҳазор бех ниҳолҳои шамшод, туям, маҷнунбет, навъҳои гуногуни дарахтони сӯзанбарг, гул ва павлония парвариш карда мешавад ва як қисмати он барои шинонидан омода аст. баробарияти шаҳр дастур дода шуд ки аз рӯзҳои мусоид истифода намуда дар канори шоҳроҳ ва дигар минтақаҳо шинондани ниҳолҳои сӯзанбарг ва сояафканро тибқи маслиҳати мутахассисон ва қоидаҳои агротехникӣ вусъат бахшанд. дар доираи сафари корӣ ба шаҳри панҷакент раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода бо сохтмони як қатор иншооти соҳаи маориф шинос гардид. бо дастгирии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, саҳми соҳибкорону сокинони ташаббускор, имрӯзҳо сохтмони чандин мактабу кӯдакистон дар ҳудуди шаҳр идома дорад. аз ҷумла дар деҳаи навободи деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони кӯдакистон ҷараён дошта, дар он то 300 нафар хурдсолон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар деҳаи боғчаи деҳоти Шинг бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 115 барои 800 нафар хонанда, дар деҳаи озодагони деҳоти Хурмӣ бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31, дар деҳаи Чинори деҳоти Чинор бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40, дар деҳаи Косатароши деҳаи Косатарош бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 123 бунёд гардида, барои таълиму тарбияи насли наврас шароити мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд. раиси вилоят зимни шиносоӣ бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат ва таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф ёдоварӣ карда, барои бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳо ба масъулин супоришҳо дод. ҳамзамон дастур дода шуд ки ба таълиму тарбияи хонандагон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудан, соҳиби касбу ҳунар гардондани хонандагон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шавад.
дар идома раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода дар шаҳри панҷакент собиқадорони меҳнатро аз номи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аёдат намуд. раиси вилоят ба манзили Муҳаммаднозир Дӯстбоев ва Шириншоҳ Шафоатов омада аз ҳоли онҳо хабар гирифт. Муҳаммаднозир Дӯстбоев дар соҳаи саноат ва Шириншоҳ Шафоатов дар соҳаи мелиорасия солҳои зиёд кор карда саҳми худро дар пешрафти хоҷагии халқ гузоштаанд. раиси вилоят зимни суҳбат бо собиқадорон иброз дошт ки ҳукумати мамлакат ба собиқадорони меҳнат мунтазам ғамхорӣ зоҳир карда меҳнати бисёрсолаи онҳоро ҳамеша қадр менамояд. ба аёдатшудагон кӯмакҳои моддиву пулӣ расонида шуд. дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо роҳбарону фаъолони шаҳр машварати корӣ доир намуд. дар машварат таъкид гардид ки Панҷакент аз шаҳрҳои калони вилоятӣ маҳсуб ёфта дар солҳои соҳибистиқлолӣ боз ҳам ободу зебо гардид. бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат саноатчиону кишоварзони шаҳр софдилона меҳнат намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда мегузоранд. зимни таҳлили вазъи соҳаҳо роҳбари вилоят ба роҳбарияти шаҳр супориш дод ки ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паём ба маҷлиси олӣ аз ҷаласаи васеъи ҳукумати мамлакат баён гардиданд чораҷӯӣ карда шавад. барои риояи ҳатмии структураи кишти зироатҳо марҳила ба марҳила зиёд намудани кишти картошка ва шолӣ, сари вақт гузарондани шудгори заминҳо, истифодаи тухмиҳои наву серҳосил, бунёди боғу тогзор аз ҳисоби заминҳои талу теппаҳо, обёрии заминҳои бекорхобида, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, таъмини рушди соҳаи саноат, ташкили ҷойҳои нави корӣ, вусъатбахшии корҳои ободониву созандагӣ ба масъулин супоришҳо дода шуд. масъала ва вазифагузориҳое ки дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2024 дар суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва зимни муҳокимаи масъалаҳо баён гардиданд дар маҷлиси назоратӣ назди раиси шаҳри Панҷакент шарҳу тавзеҳ дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи масъулини ниҳодҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони ташкилоту муассисаҳоро ба иҷрои нишондиҳандаҳои паёми навбатии сарвари давлат ба маҷлиси олии мамлакат аз ҷумла мусоидат ба ташаккули иқтисоди сабз, суръат бахшидани раванди рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои нави истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок, тақвияти иқтидори содиротӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои иҷтимоӣ, рушди соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, вусъати корҳои бунёдкорӣ, беҳдошти сатҳу сифати таълиму тарбия, хидматрасонии тиббӣ, истифодаи босамари маблағҳои буҷетӣ ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ки дар маҷлиси васеъи ҳукумати кишвар сухан рафт ҷалб намуд. масъулони ниҳодҳои шаҳрдорӣ ва ташкилоту муассисаҳои марбута ҳамчунин вазифадор гардиданд ки барои вусъат бахшидан ба маъракаи ниҳолшинонию сабзкорӣ, тозаю озода нигоҳ доштани маҳалли кор ва зист, канори роҳҳо, вусъат додани бинокорӣ, аз байн бурдани дӯкону нуқтаҳои муваққатии савдо, рушди соҳаи кишоварзӣ, васеъ намудани майдони кишти картошка, истифодаи тракторҳои тасмачарх дар шудгори заминҳо, яхобмонӣ, тарғиби фарҳанги шаҳрнишинӣ, беҳдошти сифати таҳсилот дар муассисаҳои таълимӣ, пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон, ба таҳсил дар муассисаҳои миёнаи олии касбӣ бештар ҷалб намудани духтарон, танзими ҷашну маъракаҳо, омодагӣ ба маъракаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, тадбирҳои амалиандешанд. инчунин дастур дода шуд ки дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот бо иштироки фаъолон масъалаҳое ки дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ шуданд шарҳу тавзеҳ дода вазифаҳо ҷиҳати иҷрои онҳо муайян ва мушаххас карда шаванд. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов.
дар идораи нозироти андоз дар шаҳри панҷакент раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода бо кормандони ин ниҳод мулоқот доир намуд ки дар он асосан дастурҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар дар соли 2024 таҳлилу баррасӣ гардида буд сухан рафт. иттилоъ дода шуд ки соли сипаришуда нақшаи қисми даромади буҷети шаҳр бо дар назар дошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ 100% ва воридот ба буҷети маҳаллӣ 105.1% таъмин карда шуд. дар ғанӣ гардонидани буҷет саҳми кормандони нозироти андоз таъкид гардида баробари ин таваҷҷӯҳи онҳо ба иҷрои босифати нақшаи воридот ба буҷет дар соли 2025 коҳиш додани бақияи қарзҳо ба андозбандӣ фаро гирифтани ҳамаи субъектҳои хоҷагӣ ва соҳибкорӣ ҷалб карда шуд. дар паёми имсола сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд ки доир ба баланд бардоштани сатҳи маърифати молиявӣ ва фарҳанги андозсупории шаҳрвандон чораҳои судмандро амалӣ созанд. ин нуктаро раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода дар зимни баромад бори дигар ёдрас намуда ба кормандони нозироти андоз вобаста ба фаъолияти минбаъдашон дастурҳо дод. дар фарҷоми ҷаласа ба кормандони фаъоли нозироти андоз барои саҳми арзанда дар ғанӣ гардонидани буҷет сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакент тақдим карда шуд. ба муносибати 33-мин солгарди таъсисёбии мақомоти гумрук дар идораи ин мақомот бо иштироки раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ҷамъомад доир гардид. нахуст роҳбарияти шаҳр кормандони раёсати минтақавии гумруки вилояти суғд дар шаҳри панҷакентро бо иди касбияшон муборакбод гуфта ҳамзамон аз фаъолият ва саҳмгузории онҳо ҳарф зад. зикр гардид ки саҳми кормандони мақомоти гумрук дар танзими воридоту содироти молу ашё пешгирии қочоқи онҳо рушди иқтисодиёти миллӣ ва ғанӣ гардонидани буҷа калон аст. ҳамзамон аз фаъолияти кормандони мақомоти гумрук дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон шоиста баҳогузорӣ карда шуд. изҳори умедворӣ карда шуд ки минбаъд низ кормандони мақомоти гумрук бо такмили низоми маъмурикунонии гумрукӣ тавсеяи рақамикунонии фаъолияти он бар зиёд иҷро намудани нақшаи пардохтҳои гумрукӣ дар рушди иқтисод ва ғанӣ гардонидани буҷети кишвар саҳми бештар мегузоранд. ёдовар шуд ки мақомоти гумруки тоҷикистон дар шароити ниҳоят мураккаби вазъи сиёсӣ соли 1992 бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсис ёфтааст. рисолати хадамоти гумруки кишвар ҳамчун мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба мубориза бар зидди қонуншиканиҳои гумрукӣ ва қочоқи молу маҳсулот, ҷилавгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, яроқи оташфишон, аслиҳа, ҳифзи сарватҳои моддиву фарҳангии халқамон ва назорат аз болои содироти молҳои муҳими дорои аҳамияти стратегӣ нигаронида шудааст. дар интиҳо ба кормандони гумрук аз ҷониби раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода сипоснома ва тӯҳфаҳои идонаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакент тақдим карда шуд. гузориши муниса атамуллоева ва шоҳусайн солеҳов. дар маҷлиси васеи кумиҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент ки санаи 20 январи соли равон дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71-уми шаҳри панҷакент баргузор гардид, асосан барномаи пеш аз интихоботи ҳизб дар интихоботи маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ки рӯзи 2 марти соли равон баргузор мешавад ва ҳамзамон муаррифии номзадҳо ба маҷлисҳои вилоятӣ ва шаҳрӣ баррасӣ гардид. маҷлиси васеи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакентро раиси кумиҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент муродзода мастона ҳусни оғоз бахшид. пас аз танин андоз шудани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар маҷлиси васеи ҳизб асосан
جریان فعالیت حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در سال 2024 نقشه‌های منبعده و پیشبری نامزدهای حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان با مجلس‌های وکیلان خلقی ولایت سوخت و شهر پنجکین مورد بررسی قرار گرفت. در کار مجلس وسیع کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین، رئیس تازه انتخابی کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت جهانگیر سلیمزاده با سخن برآمده بار دیگر با فعالیت کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین اندیشه های خویش را بیان کرد. پیشبری نامزدها را با مجلس های وکیلان خلقی ولایت سوخت و شهر پنجکین از طرف حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان یک معرکه خیلی مهم ارزیابی کرد و اظهار داشت که سنه دوم ماه سال روان مردم دیار باستانی پنجکین به طرفداری نامزدهای حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان یکدلانه رای می‌دهند. رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده در آغاز سخنرانی خویش نخست جهانگیر سلیمزاده را برای انتخاب با مسند رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت صمیمانه تبریک و شادباشی نموده با فعالیت او در این جاده کامیابی ها تمنا کرد. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با فعالان حزب، نمایندگان حوزه انتخاباتی عاید به انتخاب وکیلان مجلس‌های ولایتی و شهری، فعالیت تشکیلات شهری حزب در سال 2024، نقشه‌ها برای نیم ساله اول سال روان که در این جلسه وسیع تصدیق گردید، اندیشه و ملاحظات خویش را ارزیابی کرد. مورد ذکر است که رئیس شهر پنجکین عبدالخالق خالقزاده درباره همه آن نامزدهایی که با مجلس وکیلان خلقی ولایت سوخت و مجلس وکیلان خلق شهر پنجکین از طرف حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان پیشبری شدند اندیشه های خویش را بیان کرد. نقش آنها را در رشد اقتصادی و اجتماعی شهر باستانی پنجکین با دلیل های مشخص شرح و ایضاح داد و همزمان از مردم دیار باستانیمان دعوت به عمل آورد که سنه دوم مارت سال روان به طرفداری نامزدهای ارزنده حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان با یک مسئولیت بلند وطنداری و افتخار از تاجیکستان زیبا و دارای امن و ثبات آواز دهند. همینطور در یک فضای تنتنوی تحت سرود ملی جمهوری تاجیکستان، مجلس وسیع کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان کار خود را به انجام رسانید. گزارش عباس همراساده و شهباز قربانov. чуноне сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ қайд карданд: мо ба хотири таъмини саломатии аҳолӣ, хусусан наврасону ҷавонон, таблиғи тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва муаррифии давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ соҳаи варзишро низ ҳамчун самти муҳими фаъолияти давлатдорӣ дастгирӣ менамоем. масъалаи нигоҳубин ва дар ҳолати хуб нигоҳ доштани онҳо бояд ҳамеша дар мадди назари роҳбарони шаҳру ноҳияҳо ва масъулини соҳа бошад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни шиносоӣ аз рафти корҳои сохтмониву ободонӣ аз варзишгоҳи марказии шаҳри панҷакент низ дидан кард ва ба масъулин ҷиҳати таъмири он бо сифати хуб ва дар муҳлати муайяншуда ба иҷро расонидани корҳо дастур дод. гуфта шуд ки соли гузашта бо маблағгузорӣ аз буҷети маҳаллӣ майдон, нишастгоҳҳо, ҳуҷраҳои ивази либос ва шустушӯи варзишгарон мутобиқи меъёрҳои муқаррар намудаи Федератсияи футболи кишвар таъмиру таҷдид гардида, бозиҳои дастаи футболи саразм дар ҳайати лигаи якуми футболи мамлакат инҷо баргузор гардид. соли равон бошад толор барои тамрину мусобиқаҳои гӯштӣ, умуман дигар навъҳои варзиш таъмиру
таҷдид карда мешавад. бояд гуфт ки ҳоло дастаи футболи Саразм ки дар мавсими гузашта дар лигаи якум дар қатори 6 дастаи аввал ҷой гирифта буд, ба мавсими нав бо тайёрии ҷиддӣ омодагӣ мегирад. дар шаҳри Панҷакент маркази оши палов бунёд мешавад. Он бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва сармоягузории соҳибкор Абдушафе Ҳоҷиев бунёд карда мешавад. маркази оши палов дар шаҳри Панҷакент дар ҳудуди маркази тиббии шифо бо тарҳ ва нақшу нигори миллӣ бунёд хоҳад шуд. зимни бозиди кори раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин мавзеъ иттилоъ дода шуд ки ҳоло сохтмони маркази оши палов бо тарҳу меъмори миллӣ идома ёфта. баъди анҷоми корҳо он ба як гӯшаи диданӣ ва истироҳат барои меҳмонон ва сокинони шаҳр табдил хоҳад ёфт. баъди таҷдиду анҷоми сохтмони иншооти мазкур дар он ҷо беш аз 100 нафар ба шуғл фаро гирифта мешаванд. ба масъулини маркази тиббии шифо барои дар муҳлати пешбинишуда бо сифати хуб анҷом додани корҳо дастур дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода изҳор намуд ки мо бояд ҳама ҷашни фархондаи миллат 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо корҳои намунавӣ, ободониву сабзгардонӣ сазовор бояд истиқбол гирем. дар доираи ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ ки бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат идома дорад, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тадбирҳои амалӣ меандешанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни боздид аз хоҷагии фаръии давлатии ниҳолпарварии шаҳр бо фаъолияти он шино шуд. гуфта шуд ки ҳоло дар хоҷагӣ беш аз 57,700 беғ ниҳоли дарахтони мевадиҳанда аз қабили навъҳои гуногуни себ, нок, биҳӣ, шафтолую зардолу, олболу, гелос, чормағз, бодом ва ангур парвариш мешавад ки беш аз 30,000 беғи он 2 ва 3 сола мебошанд. ҳамчунин дар хоҷагӣ беш аз 18,000 беғ ниҳолҳои сояфкану ороишии 2 ва 3 сола мавҷуд буда, онҳо барои шинонидан омода мебошанд. дар хоҷагӣ ёрирасони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр бошад беш аз 10,000 беғ ниҳолҳои шамшод, туя, маҷнунбет, навъҳои гуногуни дарахтони сӯзанбарг, гул ва павловния парвариш карда мешавад ва як қисмати он барои шинонидан омода шудааст. ба масъулини хоҷагиҳои ниҳолпарварии давлатӣ ва хусусӣ барои ба фурӯш омода намудани ниҳолҳо ба рависати кишоварзии шаҳр, ҷамоатҳои деҳот дастур дода шуд ки аз рӯзҳои мусоид истифода намуда дар канори шоҳроҳ ва дигар минтақаҳо шинондани ниҳолҳои сӯзанбарг ва сояфканро тибқи маслиҳати мутахассисон ва қоидаҳои агротехникӣ вусъат бахшанд. яке аз қисмҳои муҳимтарин ва ҷудонашавандаи тарзи ҳаёти солим махсусан дар давраи мактабӣ машғулиятҳои пайвастаи тарбияи ҷисмонӣ ва обу тоби бадан ба ҳисоб меравад. беҳуда нест ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронияшон ба мардуми Тоҷикистон хусусан ба наврасону ҷавонон тарзи ҳаёти солимро талқин менамоянд. бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва иқдому самгузории сокинони шаҳраки саразми ҷамоати деҳоти Саразм дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72 ки дар он 1153 нафар хонандагон ба таҳсил фаро гирифта шуданд, варзишгоҳ барои бозии футболи хурд бунёд карда мешавад. ба раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода зимни бозид аз муассисаи таълимӣ гуфта шуд ки варзишгоҳи бунёдшаванда барои бозии футбол пешбинӣ шуда, ҳоло стунпояҳо насб карда, корҳо барои панҷарабандии атрофи он ва густрудани фарши сунъӣ идома дорад. муассиса ҳамчунин дорои толори замонавии варзиш буда, дарсҳои тарбиявӣ, ҷисмонӣ ва мусобиқаҳои варзишии хонандагон дар он баргузор мешавад. дар маҷмӯъ соли гузашта дар шаҳр 5 иншооти варзишӣ мавриди истифода қарор гирифта, соли равон бунёди боз 15 толору майдончаи варзишӣ пешбинӣ шудааст. имрӯзҳо ҳамагон талош ба он меварзем ки бо дастовезҳои арзандаи меҳнатӣ, ободкориву созандагӣ 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии азизамон Тоҷикистонро сазовор истиқбол гирем.
در کارخانه مشترک تاجیکستان و چین زرافشان با شرکت نمایندگان وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نوی جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی محلی، حاکمیت دولتی شهر پنجکین، ماموریت کارخانه، کمیته اتفاق کسبه، راهبران و متخصصان کارگاه و زیرشعبه‌های این کارخانه مقتدر صنعتی مجلس باشکوه وابسته به جنبست نتیجه های فعالیت در سال 2024 و نقشه وظیفه ها برای سال 2025 برگزار گردید. ضمن آن جنبست نتیجه های فعالیت صاحب کارخانه در سال 2024 با تحلیل عمیق بررسی گردیده، همچون رمز احترام در یک فضای پرفرح و خاطرمان به غالبان آزمون‌های تکنیکی، متخصصان و کارگران پیشقدم، راهبران تشبسکار، کارگاه و زیرشعبه‌ها برای دستاوردهای نظررس استحصالی، تامین تکنیکی بی‌خطری و نقشه‌های کاری، سپاسنامه، جایزه و مکافات‌ها مورد قدرشناسی قرار داده شدند. اشتراکچیان مجلس را نخست رئیس شورای کارپرست زیجین لیاو تیانشین از طریق مجازی آنلاین با جنبست سال 2024 و کارمندان و غالبان را برای سزاوار شدن با جایزه مکافات‌ها تبریک و شادباش گفت. معاون یکم وزیر صنعت و تکنولوژی‌های نوی جمهوری تاجیکستان قربانزاده عیساجان، معاون اولی رئیس شهر پنجکین محمد صادر سفرزاده ضمن سخنرانی‌های خویش بار دیگر با فعالیت این کارخانه مقتدر صنعتی در سال 2024 بهای سزاوار داده، همزمان تاکید نمودند که باید در پرتو دستور سپارش‌ها، نشاندادهای پیام نوبتی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت تطبیق هدف چهارم ملی صنعت کنانی با سرعت کشور، اعلان گردیدن سالهای 2025-2030 سالهای رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیون باید تدبیرهای ضروری اندیشیده شود. دیرکتور گنرالی کارخانه مشترک زرافشان وین یافین ضمن سخنرانی خویش فعالیت این کارخانه را دوام سال 2024 تحلیل و بررسی نموده، از نتیجه های ثمره بخش آن به حاضرین با تحلیل عمیق معلوماتی مفصل داد و همزمان اصرار داشت که در سال 2025 فعالیت کارخانه مشترک زرافشان باز هم گسترده خواهد شد. در مجلس جنبست سال 2024 مراسم جایزه سپاری با پیشقدمان استحصالات، غالبان آزمون‌ها و آنهایی که واقعا هم فعالیت پرثمر داشتند برگزار گردید. معاون دیرکتور گنرالی کارخانه گاو جینوین به حاضرین قرار ماموریت کارخانه را در این باره قرائت کرد. همینطور در یک فضای تنتنوی به 60 نفر غالبان آزمون‌های تکنیکی، 50 نفر کارگران پیشقدم، 20 نفر فعالان بی‌خطری، محیط زیست، 19 نفر همچون بهترین راهبر، 6 کارگاه و زیرشعبه‌ها، سپاسنامه، جایزه‌ها و مکافات‌های پولی تقدیم گردید. مورد ذکر است که در این جمع‌آمد باشکوه برنامه فرهنگی و موسیقی، خاصه هنرنمایی تربیتگرندگان کودکستان شهرک سغدیان به اشتراکچیان این جمع‌آمد باشکوه طرب و شادمانی اهدا کرد. گزارش عباس همراهزاده و خیام جورایف. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент ҷаласаи васеъи комиссияи доимӣ оид ба танзими анъана ва ҷашну маросимҳо баргузор гардид. дар ҷаласа аъзоёни комиссия, сармутахассисони танзими анъана ва ҷашну маросимҳои ҷамоатҳои деҳот, раисони ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, аъзоёни комиссияи ҷамъиятии танзими ҷашну маросим
дар ташкилоту муассисаҳо сарварони муассисаҳои таълимӣ, имомхатибони масҷидҳои ҷомеъ ва панҷвақта иштирок доштанд. дар ҷаласа натиҷаи фаъолияти комиссия дар соли 2024 пешниҳоди прокуратураи вилоятӣ суғд оид ба рафти иҷрои стратегия оид ба муқовимат ба экстремизм ва терроризм барои солҳои 2021-2025 ва пешниҳоди прокуратураи шаҳр оид ба риояи қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди муҳокима қарор гирифт. зимни баррасии рафти иҷрои қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд, ки соли гузашта комиссияи доимии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр якҷо бо комиссияҳои ҷамъиятии ташкилоту муассисаҳо, ҷамоатҳои деҳот дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр барои пешгирии қонуншиканӣ дар баргузории ҷашну маросим корҳои зиёде анҷом дода шудааст. аз ҷумла дар ин давра 2405 маъракаҳои маросим ба қайд гирифта, зимни баргузории онҳо 32 ҳолати риоя накардани муқаррароти қонун ба қайд гирифта гунаҳгорон тибқи талаботи қонун муҷозот шуданд. ҳамчунин барои пешгирии пӯшидани либосҳои ғайримиллӣ, сатру ҳиҷоб, ба таълимоти динӣ ҷалб намудани наврасон, гароиш ба ақоиди хурофотию ифротӣ байни мардум корҳои зиёди таблиғотӣ ва санҷишҳо баргузор карда шудааст. дар фарҷоми ҷаласа муовини раиси шаҳр Мурод Шукурзода таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба ислоҳи камбудиҳои ошкоршуда зери назорати доимии комиссияи доимӣ ва комиссияҳои ҷамъиятӣ қарор додани иҷрои талаботҳои қонуни мазкур, баргузории ҷашну маросим, пешгирии гароиши ҷавонон ба ақидаҳои ифротӣ, ба таълимоти динӣ ҷалб намудани наврасон, баланд бардоштани сатҳи тарбияи ватандӯстии ҷавонон ва дигар муқаррароти ин қонун ҷалб намуд. рӯзи 20 январ дар толори хурди қасри фарҳанги ба номи Олим Бобоев мулоқоти муовини раиси шаҳри Панҷакен, узви маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ва намояндаи прокуратураи шаҳри Панҷакен Муҳаммадҷон Сидиқзода бо кормандони бозрасии автомобилии шаҳр ва литсензия мактабҳои ронандагӣ баргузор гардид. дар мулоқот ду масъала пешгирии садамаҳои нақлиётӣ дар шоҳроҳҳо, инчунин муҳтавои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 декабри соли 2024 пешкаши ҳозирин гардонида шуд. мулоқотро муовини раиси шаҳр, узви маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ҳусни ифтитоҳ бахшид. дар баромади худ намояндаи прокуратура оид ба садамаҳое ки дар чанд моҳи охир рух дода буд ёдрас шуд. кормандони бозрасии автомобилиро зарур аст бо истифодаи таҷрибаву малакаи худ барои пешгирии садамаҳо чораҳои зарурӣ андешанд, таъкид кард Муҳаммадҷон Сидиқзода дар баромади худ. аз рӯи масъалаи дуюм бошад, муовини раиси шаҳр оид ба муҳтавои паёми сарвари давлат андешаронӣ намуд. дар охир намояндаи прокуратураи шаҳр Сидиқзода Муҳаммадҷон пешниҳоди прокурори шаҳри Панҷакенро ба саҳми ҳозирин расонид. иштирокчиён бошанд бо дарки масъулият эродҳоро қабул намуда миннатдории худро ба ташкилкунандагон расониданд. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Шоҳсайн Солеев. санаи 22 январ мулоқоти муовини раиси шаҳри Панҷакен, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода бо кормандони ширкати Садо ва Симо баргузор гардид. дар мулоқот раванди иҷрои дастуру супоришҳои аз ҳузури Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мавриди баррасӣ қарор гирифт. зикр гардид, ки масъалаҳои мубрами рӯз аз ҷумла пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, экстремизм ва терроризм, ҷудошавии оилаҳо, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва танзими анъана ва ҷашну маросимҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, тарғиби тарзи ҳаёти солим, маданияти шаҳрдорӣ, рӯзгори одамони наҷиб бояд мавриди таваҷҷӯҳи доимии телевизион ва радио қарор гирифта, барномаҳои рангину ҷолиб пешкаши бинандагону шунавандагон гардад. зимни мулоқот ҳозирин андешаҳои худро ҷиҳати таҳияи барномаҳои мухталиф баён намуданд. парвози нахустини ҳавопаймо дар хатсайри Душанбе Панҷакент баъди 10 рӯзи эълон анҷом ёфт. қаблан ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр иттилоъ дода буд, ки парвози аввалини ҳавопаймо дар хатсайри Душанбе Панҷакент 14 январ соати 9
анҷом меёбад. аммо бо сабаби вазъи обу ҳаво парвоз ба рӯзи 16 январ ва аз 16 январ ба рӯзи дигар мавқуф гузошта шуд. санаи 24 январ ҳавопаймои Ан-28 бо 17 мусофир ва бор бо вазни умумии 1750 килограмм ба фурудгоҳи шаҳри Панҷакент фуруд омад. меҳмононро панҷакентиён таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ бо кардаи сурнай истиқбол карданд. ҳавонаварди дуюми ҳавопаймои Ан-28 мебошам. мо бисёр шод ҳастем ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон парвозҳои доимӣ дубора барқарор гардид. ҳозир сафари мо аз душанбе ба шаҳри Панҷакент ҳозир шудем ки 35-38 дақиқа парвоз идома дорад. ин асосаш тинҷию оромии ватани азизамон. мо аз тамоми мардуми диёр ба пешвои муаззами кишвар изҳор миннатдорӣ мекунем ки мана имрӯз хатсайри душанбе Панҷакент душанбе барқарор шуд. хушомадан нури дида. арзиши чиптаи хатсайри душанбе Панҷакент 400 сомонӣ гуфта мешавад. ман Шириншоҳ Нуруллоев ҳастам. воқеан имрӯз барои мардуми сарбаланди шаҳру деҳоти Панҷакент боиси ифтихор ва сарфаровардист ки нахустин хатсайри ҳавоии душанбеи Панҷакент ташкил ва баргузор кардааст ки хушбахтона имрӯз аввалин парвоз буд ки мардуми мо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса пешвоз гирифтанд. боиси тазаккур аст ки хатсайри душанбеи Панҷакент пас аз 10 сол барқарор гардид ва ин дар самти пешравиҳои иқтисодии иҷтимоӣ алахусус сайёҳон ки ба шаҳри бостони мо зиёд меоянд хело ҳам мусоидтар аст. воқеан соҳибкорон дигар шахсҳо метавонанд ки озод дар 40 дақиқа ба шаҳри душанбе шаҳри нозанин ки пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол аст раванд. вақти парвоз аз душанбе ба Панҷакент соати 9 саҳар ва аз Панҷакент ба душанбе соати 10:30 саҳар маълум шуда буд. гуфта мешавад ки парвоз 40-45 дақиқаро дар бар мегирад. ба гуфтаи ширкати Тоҷик Эйр парвози хатсайри душанбе Панҷакент ҳафтаи 3 маротиба рӯзҳои сешанбе, панҷшанбе ва якшанбе анҷом хоҳад шуд. мулоқоту суҳбатҳои намояндагони прокуратураи шаҳри Панҷакент дар корхонаву муассисаҳо вобаста ба шарҳу изоҳ ва мавриди амал қарор додани паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки санаи 28 декабри соли 2024 ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа намуданд мунтазам идома дорад. дар беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бо иштироки ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакент Дилшод Ҳомидов мулоқот вобаста ба шарҳу изоҳи нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ва пешвои миллат ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар оғози ин мулоқот сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент Умед Раҳимов изҳор дошт ки воқеан паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои кормандони соҳаи тандурустии шаҳри Панҷакент як барномаи роҳнамусоз аст ва дар ин паём пешвои муаззами миллат ба соҳаҳои иҷтимоӣ махсусан соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷакент ҳуқуқшиноси дараҷаи якум Дилшод Ҳомидов зимни суханронии хеш ба кормандони муассисаҳои тандурустии шаҳр дар бораи паёми навбатии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки санаи 28 декабри соли 2024 ироа карданд маълумоти муфассал дод. ӯ таъкид кард ки воқеан паёми пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми самтҳои асосии сиёсати дохиливу хориҷӣ рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакатро дар бар гирифта
از راهبران تمام سطح از جمله وزارت اداره ها، ولایت، شهر و ناحیه ها و کارمندان مسئول مقامات دولتی حفظ حقوق تقاضا میکند که ما باید همگان نشاندادهای پیام پیشوای معظم ملت را مفصل آموزیم، آن را در بین مردم شرح و ایضاح دهیم و همزمان در تطبیق آن سهم ارزنده خویش را گذاریم. در ملاقات تاکید شد که با ابتکار بی‌واسطه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان با ساحه های اجتماعی از جمله ساحه تندرستی جدا نمودن مبلغ ها سال تا سال بیشتر می شود و در مملکت از جمله شهر و دهات پنجکین برای رشد ساحه تندرستی تدبیرهای زیادی عملی شدند. در خاتمه این ملاقات بار دیگر از طرف راهبریت بیمارخانه مرکزی شهر پنجکین برای تشکیل چنین یک همایش معرفتی به راهبریت پروکراتور شهر پنجکین اظهار سپاس بیان گردید و تاکید شد که از طرف بیمارخانه مرکزی شهر پنجکین و مؤسسه‌های تندرستی وابسته به شرح و ایضاح نشاندادهای پیام پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان پیوسته تدبیرهای ترغیباتی و تشویقاتی ادامه داده می شود. گزارش عباس همراهزاده و شاه حسین صالحov. در مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیکستاندارت شهر پنجکین با شرکت یاردمچی کلان پروکورور شهر پنجکین دلشاد حامدوف وابسته به آموزش، شرح و ایضاح و مورد عمل قرار دادن پیام نوبتی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان همایش معرفتی برگزار شد. سردار مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیکستاندارت در شهر پنجکین حبیبزاده امیدجان ضمن آغاز این همایش پیرامون اهمیت پیام نوبتی پیشوای ملت در سمت معرفی سیاست داخلی و خارجی کشور، تدبیرهای رشد اقتصادی و اجتماعی، بلند برداشتن سطح و صفت زندگی مردم، دستگیری صاحبکاری، روی آوردن به اقتصاد رقمی، اعلان نمودن مراتوریا به همه نمود سنجش ها به استثنای سنجش های مقامات انداز تا سنه 1 ژانویه سال 2027 دوام سالهای 2025 2003 عملی سازی تشبث هدفناک پیشوای ملت، سالهای رشد اقتصاد رقمی و اینوواسیا سخن گفته از پیام ارائه نموده پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان اقتباس‌های مشخص را ارزیابی کرد. یاردمچی کلان پروکورور شهر پنجکین حقوقشناس درجه یکم دلشاد حامدوف به معیارشناسان منطقه زرافشان ماهیت اقتصادی و اجتماعی و هدف‌های سازنده پیام نوبتی پیشوای ملت پرزیدنت تاجیکستان محترم امام علی رحمان را شرح و ایضاح داد. آموزش و ترغیب این سند برنامه‌ای را از وظیفه‌های اولین درجه ارزیابی کرد. دلشاد حامدوف از راهبریت و کارمندان و متخصصان مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیکستاندارت دعوت به عمل آورد که آنها باید در سمت آموزش، شرح و ایضاح، تشکیل ملاقات و صحبت‌ها وابسته به اجرای نشاندادهای پیام اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان منتظم تدبیرهای مشخص اندیشند و در تطبیق اعلان نمودن سالهای 2025 سالهای 2003 همچون سالهای رشد اقتصاد رقمی و اینوواسیا سهم ارزنده خویش را گذارند. در این همایش معرفتی معاون رئیس شورای حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان در شهر پنجکین روزنامه‌نگار عباس همراهزاده مدیر آزمایشگاه محصولات خوراکواری مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیکستاندارت در شهر پنجکین دلارام تاش و پیرامون بخش‌های فرهنگ و هنر
احترام گذاشتن به جایگاه مقدس مادر، دوست داشتن والدان، برادران و خواهران، پیوندان و دوستان، تربیه اخلاقی نورسان جوان که پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با مهر و دلسوزی مخصوص در جریان ارائه پیام نوبتیشان تاکید کردند، اندیشه های خویش را بیان ساختند. در پایان همایش معرفتی سردار مرکز تشخیص منطقوی آگنتی تاجیکستان در شهر پنجکن حبیبزاده امیدجان با عرض سپاس به رهبریت پروکراتوری شهر پنجکن برای تشکیل این ملاقات سودمند اظهار داشت که جهت ترغیب و تطبیق نشاندادهای پیام راهنماساز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان نقشه چاره‌بینی‌ها تهیه و تصدیق گردیده اجرای آنها تحت نظارت دائمی قرار دارد. گزارش عباس همراه‌زاده و شاحسین صالحov. солҳои охир ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ ҳамроҳ шудани баъзе шаҳрвандон боиси ташвишу изтироб шудааст. новобаста аз корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ва тадбирҳои андешидаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, баъзе ашхоси ноогоҳ то ба ҳол ба тарғиботи намояндагони ҳизби наҳсати ислом ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мамнӯъ шудааст пайравӣ намуда пас аз ошкор шудан ҳамчун шахси гунаҳкор ҷазо мегиранд. дар толори маҷлисгоҳи суди шаҳри панҷакент парвандаи ҷиноятии судшаванда шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон сокини деҳаи ёрии ҷамоати деҳотии ёрии шаҳри панҷакент бобоев алишер баротович соли таваллудаш 26 феврали соли 1984 миллаташ тоҷик, таҳсилоташ миёна, оиладор, соҳиби 5 нафар фарзанд, қаблан суд нашудааст, муваққатан бекор мавриди мурофиаи судӣ қарор гирифт. раиси кунанда судя эсозода зафар қиёмиддин айбномаи судшавандаро дар асоси тафтишоти ҷиноятӣ шарҳу эзоҳ дод. таъкид шуд ки судшаванда алишер бобоев тавассути ҳамёни электронии сбербанки федератсияи Россия аз суратҳисоби худ ки ба ташкилоти террористӣ экстремистӣ ҳизби наҳсати ислом мансуб мебошад маблағҳои пулӣ ирсол намудааст. судшаванда алишер бобоев аз кирдори содирнамудааш сидқан пушаймон аст ва хоҳиш намуд ки ӯ соҳиби 5 фарзанди ноболиғ мебошад, оилааш дар шароити вазнини моддӣ қарор дорад, ҷазои сабук таъин карда шавад. дар мурофиаи судӣ тамоми паҳлӯҳои рафтору кирдор, қонуншиканӣ ва ба ҷиноят даст задани судшаванда таҳлилу муайян гардида ҳукми суд қироат карда шуд. از نام جمهوری تاجیکستان سود شهر پنجکن ولایت سرخ در حیث رئیس کننده سودیا اعتزاده ظفر قیامدین با کاتب مجلس سودی ایساقزاده جسوربek پروشوفی آدمچی کلان پرکار شهر پنجکن صدیقزاده محمد جان در مجلس سودی 16 январи سال 2025 پرونده جنایتی نسبتی سودشونده بابویف الشهر баротович 26 февраля سال 1984 در شهر پنجکن جمهوری تاجیکستان تولد شده است. ملتش تاجیک، تحصیلاتش میانه، بهیز، اویادار، سالی 5 نفر فرزند، قبلا سود نشده است. تو حق ساکن دهی یوری جمهوری دهاتی یوری شهر پنجکن ولایت سرخ موافقتاً بکار شهروند جمهوری تاجیکستان چاری پیشگیریش نگاه داشتن در حبس تطبیق کرده شده است. در صادر کردن جنایت با ماده 179 علاوه 2 قسم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پیش بینی شده رو بررسی نموده معین کرد. در راستی گفتگوی ذکرشده با اساس ماده 332 334 335 338 339 341 342 344 347 348 350 350 کودکس مرافعه جنایتی جمهوری تاجیکستان суд ҳукм кард. бобоев алишер баротович бо моддаи 179 иловаи 2 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда бо این модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 5 солу 6 моҳ бо нигоҳ доштан дар калонии ислоҳӣ дорои низоми пӯшдор таъин карда шавад. саршавии муддати адои ҷазо нисбати бобоев алишер баротович аз 21 октябри соли 2024 ба ҳисоб гирифта шавад. 4 пешгирӣ нисбати бобоев алишер баротович нигоҳ доштан дар ҳабс бетағйир номонда шавад. тарафҳои норӯзӣ метавонанд нисбати ҳукми мазкур дар муддати 10 шабона рӯз ба маҳкум шуда дар ҳамин муддат пас аз гирифтани нусхаи ҳукм тавассути ҳамин суд ба коллегияи судиёӣ ба парвандаи ҷиноятии суди ҳолати суд шикоят ё эътироз ба тартиби кассатсионӣ оваранд. раискунанда имзо.
ин мурофиаи судӣ бори дигар моро ҳушдор медиҳад ки ҳеҷ гоҳ ба гурӯҳҳои террористиву ифротгаро таблиғоти ҳизби мамнӯъшудаи наҳзати ислом ва дигар созмонҳои бадхоҳи давлату миллати тоҷикон дода нашавем, чунки барои ҳар як ҷиноят, махсусан хиёнат ба ватан, ҷазоҳои сангин пешбинӣ шудааст. чунин шаҳрвандон на танҳо худ, балки аҳли оила ва пайвандони хешро низ дар ҳолати ногувор қарор медиҳанд. гузориши Муинса Атамуллоева ва Шаҳбоз Қурбонов. бо мақсади беҳтар намудани корҳои таблиғотӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва ҳисси миллӣ, худшиносию ватанпарастии наврасону ҷавонон, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, аз ҷумла муқовимат бо экстремизм ва терроризм, амалҳои коррупсионӣ, майзадагӣ, нашамандӣ, никоҳи бармаҳал, ҷудошавии оилаҳои ҷавон, худкушӣ ва сӯиқасд ба ҷони худ, даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, эҳтиром ба фарҳанг ва сару либоси миллӣ, таъмини фазои одобу ахлоқи ҳамида дар ҷомеа тибқи нақшаи муштараки комиҷрои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва сохторҳои дахтори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар самти тақвият бахшидани корҳои идеологӣ ва тарғиботию фаҳмондадиҳӣ ба ҷомеа, сокинони деҳаҳои маҳаллаҳо дар толори кохи лоиқ бо иштироки зиёда аз 400 нафар устодони донишҷӯёни донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мулоқот доир гардид. дар мулоқот раиси комиҷрои ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муродзода Мастона, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Шириншоҳ Нуруллоев, ректори донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Ансори Муаззамхон ва дигарон оид ба мавзӯъҳои ифтихори ватандорӣ, моҳияти истиқлоли давлатӣ, ҷойгоҳи бузурги он дар сарнавишти миллати тоҷик, зарурати ҳифзи истиқлолияти давлатӣ ва марзу бӯми кишвар, аҳамияти дастовардҳои беназири мамлакат дар солҳои соҳибистиқлолӣ, ташаббусҳои сатҳи байналмилалии Тоҷикистон марбут ба истиқлолу озодӣ суханронӣ намуданд. ҳамзамон дар вақти суханронӣ доир ба вазъи ҷаҳони муосир, огоҳ будан аз равандҳои гуногун, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгаро, ҷалби ҷавонписарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешгирии зӯроварӣ дар оила, никоҳи бармаҳал, пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, тоза ва озода нигоҳ доштани маҳалли зист, самаранок истифода бурдани қувваи барқ ва заминҳои наздиҳавлигӣ, тарзи дурусти истифодаи телефони мобилӣ, одоби муошират, корбарии дуруст дар сомонаҳои иҷтимоӣ, ҳимояи аслияти тоҷикӣ, ҷалби насли наврас ба забономӯзӣ, муносибатҳои хуб бо табиат, ҳимоя, манфиатҳои миллӣ, ифтихор аз ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат, ҳурмати падару модар ва калонсолон фикру андешаҳо баён гардиданд. гузориши Майсара Тилоева ва Шаҳбоз Қурбонов. дар тарабхонаи дӯстӣ ҷанбаси лоиҳаи ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф дар мавзӯи тақвияти ҳамкориҳо дар самти пешгирии ифротгароӣ дар шаҳри Панҷакент ҷамъомад баргузор гардид, ки дар рафти он гурӯҳҳое, ки дар оғози лоиҳа фаъолзанон аз ҳисоби ҷамоатҳои деҳоти ҳадафӣ, яъне Саразм, Ёрӣ ва ба номи Лоиқ Шералӣ, намояндагони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, инчунин собиқадарони меҳнат ва намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакент иштирок доштанд. ҷамъомадро роҳбари ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф Малика Додоева ҳусни ифтитоҳ бахшида дар бораи мақсади лоиҳа ва тартиби ба амал қарор додани талаботҳои бандҳои лоиҳаи мазкур гузориш дод. баъдан дар ҷамъомад роҳбарони гурӯҳҳо аз ҷамоатҳои деҳоти Ёрӣ, Маҳкамои Рӯзиева ва дар ҷамоати деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ Гулноза Алибекова аз рафти фаъолияти гурӯҳҳояшон гузориш доданд. таъкид гардид, ки дар вохӯриҳои гурӯҳҳо дар ҷойҳо асосан масъалаҳои шомил шудан ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои номатлуб, ҷудошавии оилаҳои ҷавон, рафти иҷроиси қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо ва таълиму тарбияи кӯдак суханронӣ намуданд, ки ин барои пешгирии қонуншиканиҳо дар ин раванд мусоидат менамояд.
дар навбати худ намояндагони мақомоти иҷроии маҳаллии ҳукумати давлатии шаҳр Парвиз Амонзода, Шириншоҳ Нуруллоев баромад намуда баробарияти ташкилот барои баргузории чунин лоиҳаҳо миннатдорӣ намуданд. дар охир иштирокчиён фикру андешаҳои худро иброз намуда пешниҳод намуданд ки дар ин самт ҳамарӯза новобаста аз лоиҳа бояд корбарӣ намуд. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Шоҳусайн Солиев. воқеан ҳафтае ки сипарӣ гардид дар хотироти мо бо рӯйдоди воқеаҳои гуногунаш сабт хоҳад шуд. инак ҳафтаи нав оғоз меёбад. мо ба ҳамаи шумо бинандагони азизу арҷуманд дар ҳафтаи нав пеш аз ҳама тани сиҳат, хонаи обод, бахту саодат ва муваффақиятҳо дар ҳамаи ҷоддаҳои зиндагӣ орзу мекунем ва ман умед мекунам ки мардуми Панҷакенти Бостон дар роҳи татбиқи сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳми арзандаи хешро мегузоранд ва мо ҳамагон ҷашни фархондаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор истиқбол мегирем. саломату сарбаланд бошед.